Биргәнсең син миңа. Ай нурын, таңнарын җыйгансың син миңа. Бар илен, даланы биргәнсең канатлар, талпыныр чагымда. Балалык рәхмәте йырымда чагыла. Кадерләп үстергән мин синең җимешең. Куеның гөл бакча, назлы җил сулышың. Инде буй җитсәм дә, мин сиңа сабыймын. Балалык рәхмәтем йырымда чагыла. Инде буй җитсәм дә, мин сиңа сабыймын. Балалык рәхмәтем үзеңнән чагыла. Кадерләп үстергән син минем җимешем. Куеның гөл бакча, назлы җил сулышы. Инде буй җитсәм дә, мин сиңа сабыймын. Күңелем назларын үзеңнән табыймын. Отам ки дар Ашхабод хизмат кард, потом очама никоҳ карда гирифта, амунҷа 39-ум сол да Исра кешидем. Падарым бухгалтерияда, райпо бухгалтер буд. Абдулахат. Модарам магазинда кор мекард. Отай ами Харьковда анами ҷангода рафтан ку, анами 5 сола анами буд, 5 сола. Баъд акама таваллуд кард ами очам, баъди вай ота додаша таваллуд кард. А и унҷа уже миёянд как без вести пропавший. Река Днепр протекала, а инҷа унҷа гузаштан дар кор буд, ё гузаштан да ами ока чи корабль кати немцы стреляли, анами бомба партофтан, одни фуражки плыли, ҳама мурдан дар ов. Баъди ҷанго отам меоянд, очама мегиранд. Ульяновская область, Старокулаткинский район, село Атлаш. Очам отам аюсу омадан инҷа. Қиин шидан, баъди 45-ум сол зиндагӣ кардан, ҳичи набуд хӯрданӣ, одамо ами хеле гушна инҷа омадан, бисёрӣ инҷа омадан, район амин Тоҷикистон омадан бисёрӣ ай Ульяновский. Такая жизнь была, говорит, голодная, говорит, нечего кушать было. Вот, мы, говорит, это зерно, вот трава росла, говорит, это блестящие, говорит, семена, вот эти семена, говорит, собирали, говорит, только чтобы с голода не умереть. Листья, говорит, вот это все варили, ели, говорит. Ну, это мама так рассказывает. Голод сильный был, говорит. Вот. Ну и потом это самое, чтобы от голода не умереть, потом вот я, говорит, написала письмо сюда, Марфа апаю, и сестре Шахризябз. Ну вот оттуда, значит, пришел вызов, но там ошибка была. Мы не смогли поехать туда, говорит. А когда от Марфа апая пришел вызов, все правильно было. Мы, говорит, собрались и втроем с ней приехали. Приехали в Сталинабад, нас встретили. Марфа апай наняла, говорит, это самое арбакеша. Нас встретили, говорит, там, и мы потом приехали сюда. Инҷа очам завмагӣ кор кард. Отам военком дар Ховалинский район буд. Мактабда дарс додан, военрук, физрук. 6 солам да отам дур шид. Кӯй беш омадем. Манам инҷа якум синф рафтам. Ами хел мондан. Весь район, почти все были с Атлаша. Оттуда как приехали, видимо, несколько семей. Ну и потом смотрят, ничего, письма пишут, переписываются, и потом вот поэтому как-то вот этот район весь вот атлашский был. Аминҷа зиндагӣ карда, очам кор кард, отам кор кард. А инҷа баъд мактаба тамом кардум. Мактаби аввал мактаби Фирдоусӣ, баъд мактаби Ушинский тамом кардум. Баъд ика кор кардум очам кати магазин да, гастроном да, молочный отдел. Баъд 2 сол дарс додум колхози Кировта. Пединститут Кулюби як сол хондум, тамом. Дига 2 сол кор кардагим, дига медучилище инҷа райони мо да рафтум. Анам инҷа тамом кардам, ам инҷа кор кардум, дига нарафтум Кулюб хонданӣ. Анаминҷа начальник милиция Кобиров буд, вай ай Хавалингӣ буд. Вай фақат мегуфтанд: «Биё барум Хавалинг, як Хавалинга бинен». Хай, мара нағз дидам. «Ман туро зан мекунам», гуфтам. Хай, хай, чӣ кор кунам, майли, гуфтам. Бачаи хуб буд, кор мекардан, бульдозерист, калон трактори сирх кор мекардан. Бачаи хуб буд. Ҳама мара очаш, оташ нағз дидан. Отам набуд, очам розӣ шид. Гармонист буд. Ҳама мо ами меҳмонӣ мерафтам, ҳар акаош, додарош, мана ҳама дами хушрӯ мешиштем, ами гармонда бозӣ мекардан, ами хеле хурсанд зиндагӣ будем мо. Лампочка горит, горит сильно, уй лап, уй лап, уй лап, теперь голова болит. Утыр әле янарыма, ял булсын җаннарыма. Син утырсаң янарыма, ял булыр җаннарыма. Медонам забони модариро, медонам, лекин ҳама кас ҳозир фақат тоҷикӣ гап задестем хонада. Ё тоҷикӣ хондан мактабда. Урусо нест райони мода. Худмону мухта шудем ами тоҷикӣ гап задан. Ами шума хешош. Ҳама аминҷа, очаш, оташ, опаош, хоҳарош, додарош ҳама аминҷа будан. Никоҳ кардан, гудакома зоидум. Баъд гудаком калон шидан, мактаба тамом кардан. Як бачаю ду духтар, сета. Бачам баъди мактаба тамом кардана город Самара, пеш город шаҳри Куйбышев буд. Амунҷа машиностроительный завода хондан. Ҳозир моторист, мошиноро мотор соз мекунад хеле. Зан гирифта инҷа. Мана ду гудак доранд. Духтараш ҳаштум синф тамом кард, бачаш сеюм синф тамом кард. Хонаи момашда меоян, мерава, ҳар каникул шанбе меоян, мерава. Ҳар душ духтарам педучилище тамом кардан ами райони мода. Педучилище дар садик кор мекардан ами духтарамам. Духтаром хай, зиндагӣ ами хел. Калони духтарам рафт Москва коркунӣ. Бачашам ана заочный гузаштан, рафт катиш очаш кор кардестан Москвада. Аминҷа калон шидем, нунпазӣ ёд гирифтем, тандирода ош палов мекунем, шӯрбо мекунем. Чизи тоҷикиҳо мегӯям, ман наврӯзӣ, мана моҳи наврӯзӣ, моҳи курбон, мана чи хавло мекунем, ҳама чиз мекунем. Ами расми моям мусулмонем, моям тоҷикои мусулмон, ҳама ягем. Охи, тоҷико кати ҳама ягем, ҳамаша ёд додем. Мана гандум овардан, гандум шуштаистам. Ҳама расми тоҷикоро ман ёд гирифтум, медонам. Куртов кадестем, шакаро кадестем, ами чӯби тавакта калонда ҳама мешинем, даст кати хӯрдан мегирем. Мужо мухта шидем. Амудам кор кардум, хирургияда кор кардум 10 сол. Баъд мара роӣ мекунад главврач, специализация старшая операционная сестра. Амура Душанбеда ман хондум. 40 сол кор кардум. Охи, как ветеран труда ман фақат награждать кардан, грамота ҳар сол мада, ҳар праздник, день медицинского работника, мада грамота додан, подарка додан, ами хел денежный премия додан. Фақат мара таъриф мекардан барои кор кардан. Апам ами хел духтура, пеши ваём мерава, фақат ами укол кунӣ мерава. Олям то ҳозир кардестан, лекин мана ба зур гаштестан. Худтон дидед, 83 сола шудам апам. Нун меёрам, авқот меёрам, дига вақт ҳамсиягир ама хелайку. Укол куниям ман тоже отказ намекардам. Одамода, ҳамсиёда. Капель мемондам, уколошо мекунам. Яре, ҳичи дар кор нест. Не, не, мегӯм, хеж намешава, Розапа. Барои сафедии даст. Хай, чӣ мекунӣ? Хай, мегирам. Агар не, ҳар доим михел чӣ мекардан. То ҳами вақта. Иш нун меёрам, уш килча меёрам, уш чӣ меёрам, уш другой чиз меёрам, доимо михел. Хай, мегӯм, илоҳим Худо ба шумо рам бисёртар хубира бирасона. Соседи нормальные, отношения хорошие, нормальные, да. Здесь с этой стороны тоже соседи были раньше, они в Душанбе уехали, переехали. Тоже те хорошие были, районские тоже старые-старые жители, они эти ферганские были. Вот, бабушка, мама их ферганские были. Тоже они раньше, родители на нашей улице жили. Русскоязычная был. На нашей улице две семьи только было узбеки. И одна таджики были. Все. А остальные русские, хохлы, татары. В основном татары были. Вот. Все атлашские в основном. Немцы были. Ну, немцы в основном были по кишлакам. Тогда вот после войны их привезли, когда оттуда. Вот. И их привезли сюда. Тогда сильно жарко было, они в колхозах работали. Потом уже, когда Сталин умер, это уже после 1953 года, потом потихоньку, потихоньку их стали отпускать, они в район стали перебираться. А так их никого в районе не было. Вот русские, мордва, татары были. Мо кӯчаи Лахутида пеш зиндагӣ мекардем, пеши горсовет. Ҳама ҳамсоямон нағз будан. Анами очам мурдан да шу инҷа мо инҷа гузаштем. Баъд ами ҳамсоям гирья кард. Фақат оча, оча мегуфтанд очаи мада. Ҳама нағз дидан очама. Баъд гуфт, хонаи шуморо ман мехарам. Гуфтум, майли. Мана харидан. Ҳозир ами ҷои очама ду этажа калон хона карданд. Мегум, очам хурсанд шава. Ну, родственники, да, родственники. Вот то, что мы приехали, вот благодаря им. И вообще мы никогда не говорим, что мы ни родня, никто. У нас никого здесь больше нету, только они. Поэтому мы вот знаем, что кроме нас у нас здесь кто есть. Омӯхта шидем Тоҷикистонда. Намехом ягон ҷо рафт. Ман даже кор кардум ами Москвада, ман натонистум, ами як тоҷика мебинум, гап мезанам, уже ман хурсанд мешавам. О, ман тоҷика дидум. Зик мешидум амунҷа. Ватани мо аминҷа дем. Пензада оли янгам аста зиндая, акам амунҷа мурдан. Мана янгам дига Калининграда вай мурдан, акама занаш. Духтарош амунҷа Калининграда астай, Москвада астай, Липецке астай, Пенза астай, бисёре астай, лекин ҷаном фақат. Рафтан Россия намехоҳам. Ватани ман аминҷа даюм. Ман мехоҳам аминҷа зиндагӣ кунам. Ман мерам, бозор ягон чи мерам, фақат салом мега. Апай, мо шуморо шинохтем. Шумо мада ами хел таваллуд кардӣ, шумо мара ами кӯдаки мара ами хел хушро нигаҳ кардӣ. То ҳозир мара раҳмат шунавидаистум. Ранги хеш шидан тоҷик омада. Ё бегона нестай. Ами чӣ дар кор боша, пеши ман меоянд, мада дар кор бош, пешаваё меоям. Ман тоҷико кати нағзум. Ё ҳама модари ҷои модар ба ҷои апам, ба ҷои акам мондан. Дигар ман акао мурдан, шу мурдан, отам мурдан, ҳеҷ кас нест. Чӣ мада дар кор бошад, биёян, меоян, мада ярдам мекунанд. Куҷо ман бирам? Ами хона ҳастай, ман аминҷа монум мегум. Шамада.